Ҳозир, ҳозир омадам қариб. Э худо, ин дига кораш нест, рӯз дароз салом дода мешинад. Ҷои ҳамин салом додан ба як кори хонаи қабат як тараф. Пасуда шудан дар кор, мана инҷо чой дам карда бурдан дар кор. Невай бояд салом дода шинад рӯз дароз. Э худо, чӣ хел ман дили ин апама ёвам, маро бадбад нигоҳ дорад. Э худоҷон, равам чӣ кор кунам? Ягон кораш ба ёрдам тиям, салом тиям, чӣ кор кунам? Шах шуда наистам охир. Метарсам, э худоҷон. Раҳмат, раҳмат, келин пошоҷони худам. Шуд, шинид, даматона гирид ҳозир. Ман ябо кухни рафта вай кунам. Монда шудид, шуд, салом натид дигар. Ман ябо рафта вай янгатона хабар гирам чӣ? Ва ё якта чой гуфта адо. Ҳозир ман хабар гирам ябо. Салом тиям или барам чой дам кунам, чӣ кор кунам? Салом тиям, мегӯянд ки ранги Роберт бори меиста салом дода. Салом натиям, барам чой дам кунам, мегӯянд и пешпуртакай чия, и чӣ кор кардан ман намедонам. Ай, келин шуданам осон набудааст. Ҳа келин, чой чизе шуд? Иқадарам шумо соста. Якта чой монӣ ва ҳамин қадар аворая. Вай вай. Э худо. Ҳар шуд, мана қариб дам кардам чой, ҳозир мебарам. Ва келин аз медектон дасту панҷаш кори хона намечаспад, меқоиди як ҳафта боз одам салом дода мешинад. Меҳмон ҷои салом додан ба омада кори хона як тарафаш қапат намешавад, ме худаш дониста одам. Вай келини нав ҳоли. Вай бо нафсиша рост кунад ми? Ё буромда адуям рез, ҳаям рез кора кунад. Ҳоли ман дасташ ба об накардиям, рӯғам накардиям. Ҳозир аш ба кор шумонда. Фаҳмидид ми? Якта чоймони ҳамин қадар бошад ки авқот кунид гум вообще адо будад. Як кухни намеброид. Дар овои гап мезанед, кортон набошад вай келин ба. Ва ҳоли келин нав. Фаҳмидид ми? Ҳоли ман ба иҷозат додгим. Ҳозир аш ба шумо. Фаҳмидид ми? Ман ба гап нагаронда. Шипа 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 кортона кунед. Тез тез. Не, охи ман куҷо гап мегардонам? Ман гап гардондастагим не. Ман ҳозир мана чой дам карда бурдасам аллакай. Просто як ҳафта боз ва ё як хел салом метиҳанд, салом метиҳанд, хонашон мешинанд, мешинанд. А баъзе хон буромда кори хонаи қапанд, камтар унти дугона шаванд, ман кати гуфтосям. Ман як ҳафта меҳмон шудагим неку, баъди тои ман уже 2 рӯз пас аллакай кори хонаи карда мегаштам. Шумо ин хона хонаи шумо меҳмон шудагитон бас гуфта ман ба кори хонаи додагӣ будид ку баъд аз 2 рӯз пас аз той. Ино ҳолиам як ҳафта боз меҳмон ме. Хай бас меҳмон, тамом. Всё, кори хона рафта фартучшуна бандану апаи кори хона шаванд. Ужин тайёр кунам ман омода имрӯз. Бас акун шидаги. Ахай, чо кадаст як бора? Эҳе, ҳеҷ гап нашудааст? Мекунад ҳамон келинам кори хоная. Эҳе, дарро мегӯед ман сер нашуда корро сар карда будам, алчо карда будам, полчо карда. Мекунам. Ҳозираш шумо карда истед? Мекунад ҳамон. Ман ба гап нагаронда ҳа хуб гуфта кортона кунед? Тез тез. Ҳай майлаш набошад меҳмон шуда шинанд, дальше салом салом тиян. Э худоҷон, ман чӣ гуноҳ кардам ки ин апа маро иқа бад мебинад? Чӣ кор кунам ки мана нағз бинад? Ягон кораш ба ёрдам тиям, чӣ кор кунам? Дилаша чӣ хел ёвам ин аҷузая? Раҳмати калон, раҳмати калон. Апаҷон, барои шумо ягон ёрдам дар кор аст? Шумо ба ғайр аз салом додан ягон кори дигарам метавонед ме? Нафаҳмидам, апаҷон. Не, кори хонаи ман уже тамом кардам ҳамаша. Мана агар ки хоҳед агар мана посудаҳо манҷан як қатор посуда истодаст, ҳамин посудаи мешӯям гӯед майлаш. Посудаи шушта метавонед ме? Ҷон доштасту пасуда? Ҳозир мешӯям, апаҷон. Наҳас, хай посудаи мешӯям гӯед агар шушта монед. Хоб. Э, келин, чо кадосид шумо? Даро даро, патои посудая. Янгатон меша. Шумо ҳоли келин нав, меҳмони нав. Ҳоли ман шумо вай кардагим не. Бале, модарҷон. Биёед шӯям. Даро, ра рафта шинид шумо. Ҳоли ин корро дар пеш. Даро. Ҳозираш ба янгатон мекунам. Шумо ҳоли меҳмон. Давид. Хоб. Вай вай, аз рӯи одоба рафта шинед мегӯянд хуштоман, иноям бурафтан. Баҳона бошта рафта шинеду салом тиҳад. Худо. Занҳои азиз, хушбахтии фарзандонамон ин хушбахтии мо мебошад. Барои ҳамин мехостам барои шумо гӯям ки ҳамеша фарзандои худро дастгирӣ кунед, келинҳои худро дастгирӣ кунед. Якто, дуто, сето келин доред, ҳамашро бо як чишм бинед, ки ҳар яке онҳо дар вақти пиронсолии мо кӯмаки худро мерасонанд. Ҳамеша хушбахту сарбаланду хонаобод бошитон. Хушдоманои азиз, модарони меҳрубон. Ассалому алайкум, гулдухтарони зебо, занҳои азизу муҳтарам! Ҳар яке шуморо ба компанияи Фаберлик ба кор даъват мекунем. Барои ба компанияи Фаберлик ба кор даромадан ба шумо маълумоти олӣ лозим намешавад, донистани забони русӣ лозим нест, ба кӯча баромада фурӯхта гаштан ҳам дар кор нест. Агар шумо хоҳед ҳаёти худро хубу беҳтар гардонед, пас компанияи Фаберлик барои шумо имконияти бениҳоят калон додагӣ аст. Шумо метавонед аз хона набаромада, баробари корҳои хонаатон даромади беҳтарин ба даст оред. Занҳои азиз, барои шумо танҳо телефони мобилии ба интернет пайваст лозим асту хоҳиши кор кардан. Дигарашро мо ҳамаашро ба шумо мефаҳмонем, бепул меомӯзонем. Барои регистрация кардан ҳам пул лозим нест. Регистрация ва номнавис шудан, омӯзишҳо ҳамааш бепул аст. Ба номерои рӯи экран буда ба WhatsApp метавонед ба ман нависед. Ман ба шумо ҳама маълумотҳои равон мекунам, бо шумо суҳбат мекунам, исбот мекунам, ки компанияи Фаберлик беҳтарин компания аст, беҳтарин имкониятҳоро ба мо додагӣ аст. Шумо ҳам метавонед яке аз пешқадамтарин директорҳои компанияи Фаберлик бошед. Раҳмати калон барои таваҷҷӯҳатон.